ассалому алайкум дӯстони азиз, мардими ту подписчикои канали ютуби Саудо ТВ, мардими дураи ватан, мардими мошинхарои муҳтарам. Ана имрӯз 21 май соли 2025 сол навории мошинои фурӯшии арзон. Ва дӯстон гуфтанамона барои реклама рақамҳоро мегзорем. Шумо дорои замин, мошин, хона, квартира техника бошед, агар дар WhatsApp рӯй кунед, навори баъдна реклама карда фурӯшта мегзорем, дар кӯтоҳтарин муддат ҳаракат мекунем, фурӯхта бутем. Ирӯза наворда ҳастай Toyota Camry 2005 сол, Land Cruiser Prado ҳастай дӯстон азиз, ду намуди Mercedes ҳастай дӯстон азиз, Daewoo Matiz ҳастай дӯстон азиз, Opel Hatchback Asref дар кузов Hatchback, Caravani Prasto ҳастай. хуб хулас беҳтарин навор Astra H Hatchback, Astra G Hatchback ҳастай. Баъри шумо Astra G Caravani фурӯши ҳастай. тамошо мекунем беҳтарин навор. ба хотири пешрафти канали ютуби мо Саудо ТВ наворда лайкро занед, дар канал подписаться кунед, навора дӯстон сар мекунед. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши боррамон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим грузопирёз киша тавсиятон метем ки тӯли якчанд солае ки оид ҳамин система кору фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷузистон бортона мегиранд, пашти ҳар ҳафта боршон ба Ҷузистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Регар, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ювон, Восе, Кулу, Фархор, Ҳамадонӣ, Ҷиликул, Қумсангир, Вахш ва дигар гӯшаву канори Ҷузистон мерасонанд. марамат бортона аз думи канали ютуби Саудо ТВ занг зада рӯй кунед, иншоалло ба зудӣ бортон дӯстон азиз мерасад. мегзарем ба аввалин Мерседеси фурӯшӣ. Mercedes Benz дар ноҳияи кушониён Elegance, Benz Elegance ай солаш 1999, нарх 57000 сомонӣ, газу бензин, объём 2, коробкаш автомат. хуб ҳолати хуби техникӣ нахаду айни ҳол дар ноҳияи кушониён қарор дорад. хуб маълумоти бештарша дар WhatsApp-шон занг мезанед аз думи канали ютуби Саудо ТВ. мақсад бародар азиз 57-аш мега состоянии зурухи чотка қонуну қоидааш қатъияй. ҳамин нафарое ки Mercedes харастен, Mercedes тоза мекӯен, ҳамин мошина тавсиятон метем. рақамҳои WhatsApp 65 52. вақте ки занг задем бигӯед ки аз канали Саудо ТВ гирифтам, ака бо шумода арзонтон мекунам бародар азиз. солаш 99, газу бензин, объёми 2, коробка автомат, дохили салон тоза, система музика зур, краска тоза, 57000 марамат боз савдои созам карда мешавад. мегзарем ба дуюмин Матизи фурӯшӣ. нафарои ки Матиз хоҳиш карден тамошо кунед. Daewoo Matiz ҳастай ки солаш 98 сол, объём мотор 1:1, коробкаш механика, сӯзишвориш бензин плюс газ, дар ҳолати хуби техникӣ, 1 сола ҳуҷҷат, нахаду дар Ваҳдат гаште садсоназиз, нарх 22000 сомонӣ. аз номи канали мо занг занед, бо муомилатон мекунем бародар азиз. телефонашам мегзорем, ахираш 639. занг зада маълумоти праша бигирен. коробкаи механика, соли 98 сол, моторш 1:1, мақсад расход умуман надора, газ бензин қади ҳаракат мекуна. хуб рақамошам мегзорем, меган ки 22000 гуфтасем. нафаре ки мисол хоҳиши харидор боша, аниқ харидор пайдо шуда, агар худо хоҳад боз камбеш савдо мешавад. 1 сола ҳуҷҷат, шаҳри Ваҳдат, нахаду, марамат 22000 занг занен. мегзарем ба сеюмин Мерседеси фурӯшӣ. Mercedes Benz навбатӣ ҳастай ки дар шаҳри Душанбе, солаш 93, 26000 сомонӣ марамат, бензин газ, гази евро 4, объём 2:2, коробкаш механика, состоянии соз. телефоношона WhatsApp-шона мегзорем, маълумоти бештарша мегирен. ҳамаи документҳо ҳастай, ҳуҷҷат, утилизатсия ва дигаро хулас қонун қоидааш қатӣ. 93 выпуск, 26000 хеле нарх дӯстон азиз. мақсад камай акамо мега ки ҳамира мо қиматтар гирифтем, яъне ки боз важни зарур шудем, ба ҳам хотир савдош мекунем. 26 та муомила дора, савдо дар болои капоти ҳамин Мерседес дӯстон азиз. душанбе мерен, савдош мекунен. лайкора монен, пабраски подписаться кунен ва баъдан рақамҳоро дар аввал навор мондагем. замин, мошин, хона чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунен. YouTube, TikTok, Instagram дар хидмати шумо ҳаракат карда дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда метавонед бародар азиз.
мегзарем ба чорумин лексуси фурӯшӣ Land Cruiser бахши бародари азиз. Land Cruiser 200 аста ки солаш 2010 сӯзишвориш бензини холӣ, коробкаш автомат, объёми 6 8 силиндра дӯстон азиз. Мотори 6 8 силиндра будаст. шаҳри Душанбе 220 000 сомон нарх ки боз савдо мешавад. Land Cruiser 200 састани бақагӣ, мордаи фасон, ҳолати чотка, номерако транзит, қаду қомати мақсад баланди зур 220 савдо дар болои капот. Маълумоти пурра дар рақамҳои ахириш 1159. метавонед занг зада аз номи канали ютуби Савдо ТВ салом расонед. ягон дӯсту бардартон хоҳиши ами Land Cruiser 200 харидор кардан дора, рақамҳоша падели сакнен, можед ва иншоалло бихар баред азиз. мегзарем ба панҷумин асраҷи каравани фурӯшӣ. Асраҷи караван астае ки мақсад састияниш вазъиятиш безеба бардорад. Хеле ки дар видео тамошо кесен. ноҳияи Данғара, моториш 1.8 16 Экатек. рақамҳои дастӣ WhatsApp мегзарем, занг занен. касе дар корай маслиҳат мекунем. ягон мақсад агар ягон кас коробкаи ҳамин мошина дошта боша, агар асраҷи каравани хуб мотори 1.8 16 хатияй чӣ меган дӯстон азиз, коробкаи ҳамин мошин дар шумо боша, агар мада занг занам мега рақамҳои дастӣ WhatsApp хулас мехарем, ё ки ҳамин мошина кадомитон дар кор боша, агар ина дар рақамҳои дастӣ WhatsApp мо занг занен мефурӯшемаш. як муомилаи соз мекунем, мақсад суҳбат мекунем, аммо нархҳо туғри бигир, агар савдош мекунам. можед шумо дар моторш дар кор, можед ягон ҷои гашт лозимай дӯстон азиз. ба ҳамин хотир оха қимат нестай. просто чем мегам оҳанпара додан, ягон кас бигирада амира як коршам буд кунад, бо мақсад беҳтарин мешавад дӯстон азиз. хуб хулас амхели гапҳо дар WhatsApp шон яки рақамҳои дастиён занг занам, бигӯянд ки навора аз канали Савдо ТВ тамошо кардем бача азиз. мошин мақсад зарб хӯрдагӣ, ай пеш задагӣ мошина, хулас амхели ҳолат. мегзарем ба шашумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дар кузуфи караван аст дӯстон азиз. караванхоро ҳам ҷастен. моториш 1.6 коробкаш механика, хуб сӯзишвориш газ бензин, ҳуҷҷат дора, шаҳри Ҳисор. нархша 38 000 сум меган. Astra F 96 випуск бардор азиз. каравани простой 38 000 савдош мекунан. WhatsApp шона мегзорем. хуб кадомида лозим боша, агар ҳам мошинча ина марамат занг зада муомила кунен. дӯстон азиз, навор дар лайкҳо рамонен, дар канали Савдо ТВ подписатсия кунен. хуб баъдан шумо хонафурӯш бошен, хонахар бошен, ҳамин навораи моро тамошо кунен. навори пагоҳина хонаҳои фурӯшӣ мешава, худо хоҳад тамошо кунен ва баъдан ҳаракат карда дарафт тамошои навор лайкҳо хати поддержка кунен. чӣ меҳнатое ки мекунем ҳамаш ба хотири шумо бардор азиз. мошинам навор мекунем, хона ҳам, квартира ҳам, заминам. мегзарем ба ҳафтумин асрааши фурӯшӣ. аз либои маркаи мошина тамондем ки либои мошина мақсад талабош зиёдай. Opel Astra астае ки солаш 2008 сол. мошин дани момент дар ноҳияи ҳамадонӣ 43 000 сум, бензини газ, моториш 1.6 коробкаш механика. ин ҳамин ҳолат 43 таш мега савдо мешава. ассалому алайкум астрашхарои муҳтарам мега. мошинча краска мега камбеш, хадавои созай, ҳуҷҷат дора, боз муомила дора, сум лозим шудагиай 43 таш мегем. савдо дар болои капоти Астраши 2008 сол 43 000 сомонӣ. марамат рақамҳои дастӣ ахираш 79 да метавонем боз занг зада маълумоти пурраша бигирем бардор азиз. хуб навор чӣ хел шуд, маъқул шуд ёки нашуд, ҳатман дар комментария фикртон расен. аз кадом маркаи мошин лозима шумода коммент кунен, мо ждат мекунем. мегзарем ба ҳаштумин Opel Astra фурӯшӣ. хечбе кабинем мордоша бинен чӣ хел хушрумо қаду қомати зур 96 выпускай. и краскаш дӯстон азиз, ҳамин намуд краска мақсад хадавой айда. 96 сол душанбе дай 38500 сум нарх, номерако транзит, краска беҳад тоза, бензин плюс газ, объем 1.6 коробкаш механика. рақамош ҳам мегзорем, ахириш 89
маъқул шуда боша, агар занг зад биги шеринар муомила дора, ҳуҷҷати яксола дора, хадавои мотор ҳолати беҳтарин, хулас срочна 38500 сомонӣ боз муомила дора. Савдо дар болои капоти мошин бародар азиз. Дискачаҳои фасон, хуб мордай зур, коробка, мотор ҳама сатвоиза қонуну қоидааш хати, краскаш ҳам мақсад хушроакай 38500 ам фикр мекунем ки нормальни нархай бародар азиз. худотон маълумоти бештарша занг зада бигирем бародар азиз. лайкҳо равонен, дар канали Сауdo TV подписатсия кунен. чизе боша рӯй кунен, реклама карда фурӯшта мегзарем ба нӯҳумин мошини фурӯшӣ Астраҷи Хечибек 50000 сомон марҳамат, 98 выпуск, шаҳри Душанбе, газу бензин 1.6 механика. ина Астраҷи Хечибек состояние нав, вагон барям мега, краскашам мақсад шиша барин, задагӣ пусидагӣ варид надора, утилизатсия дора, ҳуҷҷати солона надора, алиш намешава. срочна 49990 50000 сомонӣ. лайкҳо рамонен, дар канал подписатсия кунен. баъдан дӯстон, хуб кадому дӯст бардортон мақсад мошинхар ҳастай, канали моро тавсия тиен. 2 рӯз хона ҳай, 1 рӯз мошин навор мекунем, баъри аму тамошобино пешкаш мегардем бародар азиз. ба ҳам хотир чизе боша ба фурӯши реклама дар WhatsApp дар аввал навор монагай, ҳаракат ка видеонавор карда рӯй кунен, беҳтарин реклама бо видео мешавад, чем сурати холӣ. мегзарем ба 10-умин Toyota Camry фурӯшӣ. Toyota Camry арзонак буд, ба ҳам хотир наворш кардем. 2005 сол, шаҳри Бохтар, Хурғани Пешина, номерои транзит хатияй. нигоҳ кунен, свети зурая, 38500 нархи созай бародар азиз. гази бензиншон созай. моторш 2.4 будаш, коробкаш автомат. срочно марҳамат, мошин дар ҳолати беҳтарин. документ нав 26 мега. утилизатсия дора, аз қайд баровардагӣ тайёракай. яъне ки 37500 кадиян, касе ки мехара муомилаи созам карда мешавад. 2005 сол, дар шаҳри Бохтар, Хурғани Пешина. маълумот пураша занг зада бигирем. ҳамин навор ки маъқул шуда боша, дар аму таги комментар нависен ки Сауdo TV ба пеш. иншоалло ба назар мегирем. кадом марка мошин дар кора, дар комментар нависанда монед. мегзарем ба 11-умин мошини фурӯшӣ Opel Asref дар кузофи Хечибек. соли бароиш 1998 сол, дар шаҳри Душанбе, 37000 сом марҳамат. газ бензин, мотор 1.6, коробкаш механика. мошин краска хуб 3 рӯз шид мега. мотор 1 моҳ шид мега моторша. ҳуҷҷати солона, утилизатсия дора, хадавои камтар кор дора. мардак борида мақсад гуфтесе мега чи дард дора, чи хуби плюс минус дора гуфтесан. илтимос беҳуда занг назан. 37000 сом мошин камбеш хадавои талаб будааст. мақсад ки занг занед. дӯстон азиз, навори мо ирӯза тамом шид. 11 дона мошин буд, навор кардем. далши чизе ҳастай бо рӯй кунен. лайкҳо рамонен, дар канал подписатсия кунен. навор маъқул шид, нависен ки ба пеш Сауdo TV. зинда бошед. раванд ба ҳаматон ки моро тамошо мекунен. то навори баъдина бародар азиз.